салом ба кулли ҳаводорони барномаи фатҳ ва онҳое ки футболи тоҷик махсусан рақобатҳои лигаи якумро пайгирӣ мекунанд. ёдовар мешаванд ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро пайгирӣ кунед. рақобатҳои даври 15-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум хеле ҷолиб сурат гирифт. шахсан ман нисбати натиҷаи ҳисоби бозиҳо ҳар чизеро мунтазир будам ба миён омад. танҳо нисбати ҳисоби бозии дастаҳои сарои камар ва ҳостилот дудила будам ки ҳамонам ба эҳтимоли ман рост гирифт. дастаи динамо аз рӯи нақша то 20-уми моҳи ҷорӣ рақобатҳои худро барпо намекунад. ин бо сабаби омодагии футболбозони ин даста ба як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ будааст. дигар ҳамаи бозиҳои давр барпо шуданд. бозии аввалине ки ба миён омад ин рақобати дастаҳои гулистон ва ваҳдат буд ки дар майдони марказии шаҳри ваҳдат баргузор шуд. дастаи ваҳдат дар меҳмондорӣ ҳамтон надорад. намегузорад ки меҳмонон махсусан меҳмонҳое ки аз вилояти суғд ба даргаҳашон қадам ранҷа мекунанд дасти холӣ ба хонаашон баргарданд. гулистон дар ин бозӣ ғайри он ки дастаи ваҳдатиро шикаст дод, ҳамчунин ба омори инфиродии беҳтарин футболбози чемпионат муҳсин рустамзода боз шумораҳои бештар зам кард ва мавқеи ӯро дар рӯйхати нишонзанҳои мусобиқа мустаҳкамтар сохт. ҳоло муҳсин бо 19 гол лидери ягонаи рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ба ҳисоб меравад. оё ягон футболбози дастаи ваҳдат дар ин рӯйхат номнавис шудааст? бале, танҳо фирӯз шарипов бо 5 гол дар мавқеи 14-ум аст. охир раҳимҷони ҳамкурси ман худро таъриф мекард ки ман яке аз зӯртарин футболбозони минтақаи ваҳдат ҳастам. ҳамон раҳимҷон ки беҳтарин бошад, ман баҳои дигар футболбозони ин дастаро алайкай гузоштаам. дастаи душанбе ё воқеан ба сатҳи қаблии худ бармегардад ё муқобили дастаҳои суст ба натиҷаҳои беҳтар даст меёбад. бозӣ бо дастаи моҳир барои дастаи душанбегӣ саҳлу сода паси сар нашуд, вале ба манфиати кор хотима ёфт. рақобати дастаҳои душанбе ва моҳир ягона бозии серголи давр буд ки мухлисон 5 маротиба аз ҷой бархоста доду фарёд карданд. ана бозии марказии давр сарои камар ва кӯктош хеле шадид паси сар шуд. шогирдони тоҳир муминов аввалин бозии камголи худро паси сар карданд ва муқобили сарои камар танҳо ба задани 1 гол даст ёфтанд. шояд ба ин фазои майдон таъсиргузор шуд дар чоргонаи авваланд ва муқобили дилхоҳ дастаи чемпионат ба таври арзанда рақобат мекунанд. ин дар натиҷаи ҷалби футболбозони нав ва касбӣ аст, вагарна онҳо низ замоне то мавқеи 10-уми ҷадвал фаромада буданд. дербии ҷануби кишвар низ ба нафъи дастаи пурқувваттар ҷанбаст шуд. дастаи ҳосилот мусаллам аст ки нисбати сарҳадчии ҳамадонӣ бартарияти хоса дорад. ҳарчанд фархориҳо муқобили яке аз дастаҳои заифи мусобиқа он қадар голи зиёд назаданд, вале ҳамон се имтиёзи ҳоли ҳозир барои онҳо ба ҷон баробару ба даст оварданд. маро чизи дигар ҳайрон кард ки сарҳадчи ҳосилотро аз дастаҳои пурқувват дида бештар машаққат дод ва ба 2 голи онҳо бо 1 гол ҷавоб гардонид. агар андаке дигар фурсат мешуд, онҳо ба гумонам ҳисобро баробар мекарданд, вале ҳосилот хати дифоъро ба қавле бо дандонҳояш меқапид. ҳосилот бо 3 имтиёзи навбатӣ дар ҷадвал ба мавқеи дуюм кӯктоши рӯдакиро дунболагир аст. ҳулбук ҳоло ҳам аз вартаи нокомиҳои охир набаромадааст ва дидор бо дастаи панҷшер яке аз бозиҳои мушкили ин даста ба ҳисоб мерафт. панҷшер дастаи бад нест ва дар дилхоҳ рақобати ин тим ҳама чиро мунтазир шудан лозим аст, вале ҳардуи дастаҳо дар ин давр рақобати баробар нишон доданд. ҳисоби бозӣ ҳам баробар буд ва ин барои ҳарду даста натиҷаи хуб нест, вале ба ҳар ҳол як имтиёз ба қавле касеро намегазад. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як иттилои дигар. баъди анҷоми бозиҳои даврҳои дар моҳи август баргузоршуда, лигаи футболи кишвар ба беҳтарин сармураббӣ ва беҳтарин футболбози моҳи август ҷоиза супорид. бо фарзияи лигаи футболи кишвар унвони беҳтарин сармураббии моҳи август насиби сармураббии дастаи кӯктош тоҳир муминов гардид ки мавсуф ҳамаи бозиҳои даврро дар ин моҳ бо пирӯзӣ паси сар кард. беҳтарин футболбози моҳ бошад аз ҷониби лига футболбози дастаи ҳосилоти фархор некрӯз салимзода интихоб гардид ки дар 2 бозии моҳи август аз худ фаъолии бештар нисбати дигар бозингарони лига нишон дода буд. бояд ёдовар шавем ки аз ҷониби лигаи футболи тоҷикистон номзадҳои ғолибони ҷоиза ба маблағи 2000 сомонӣ ба ҳар нафар сарфароз гардонида шуданд.
акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвали натиҷаҳои рақобатҳои даври 15-ум. Дастаи Ваҳдат чун ҳамешагӣ шикаст хӯрд ва ин навбат низ дар хонаи худ аз Гулистон 2 гол хӯрд, вале ба 1 гол дар ниҳоят ҷавоб гардонид. Ду дастаи миёнаҳоли чемпионат Моҳир ва Душанбе бозии худро 3-2 ба нафъи душанбегиҳо хотима доданд. Куктош дар муқобили Саройкамар дар сафар андаке мушкилӣ кашид ва ба қавле 1 бало карда ба дарвозаи Саройкамар 1 голи беҷавоб зад ки агар намезад шояд мо дар ҷадвали умумӣ ин дастаро дар мавқеи аввал намедидем. ҳосило дастаи Сарҳадчиро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард ва бозии дастаҳои Динамо ва Барчӣ бо сабабҳои дар боло зикршуда ба таъхир афтод. бозии дастаҳои Паншер ва Ҳулбуг мусовӣ 1-1 хотима ёфт. ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ҳоли ҳозир нисбати чанд даври қабл ягон тағйирот надорад ва ин гумонам то он дар он хоҳад кард ки дастаҳо бозиҳои мавқуфгузоштаи худро барпо намоянд. ҳоли ҳозир Куктош бо 41 имтиёз дар мавқеи аввали ҷадвал қарор дорад ва дастаи Ҳосилот бошад бо 37 имтиёз ва як бозии кам дар ҷои дуюм аст. дастаи Динамои шаҳри Душанбе ҳамчун мақомдори мавқеи сеюм 34 хол дорад ва бояд бигӯем ки ин даста ҳам ҳоло як бозии худро барпо накардааст. дастаи Саройкамар бошад бар замми шикаст дар даври мазкур ҳамоно як зина боло аз Ҳулбуг бо 2 бозии кам аз Ҳосилоту Динамо бо 21 хол дар ҷои чорум аст. дар таъхонаи ҷадвал низ ягон тағйирот нест. Сарҳадчӣ бо 8 имтиёз дар хонаи 11-ум ва Ваҳдат бо ҳамон 2 имтиёзи ба қавле қадима дар охирин хона яъне мавқеи 12-ум маскан гирифтааст. даври ояндаи мусобиқа яъне даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба мо рақобатҳои шадиде пеш хоҳад овард. марказитарин ва муҳимтарин даври рақобат дидори дастаҳои Куктош ва Ҳосилот хоҳад буд ки баъди ин бозӣ агар мусовӣ нашавад пас мо лидери ҷадвалро барои чанд муддати дигар берақиб муаррифӣ мекунем. Барқчӣ дар майдони худ Паншерро қабул мекунад ва Ваҳдат бошад дар майдони худ бо дастаи Моҳир рӯбарӯ мешавад. Гулистон дар хонаи худ дастаи Ҳулбуки Восеро интизор аст ва Душанбе бо дастаи Саройкамар бозии мушкилеро паси сар хоҳад кард. бозии дастаҳои Сарҳадчӣ ва Динамо бо эҳтимоли зиёд ба таъхир меафтад. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ягона тағйироте ки баъди даври 15-ум ба миён омад ин шумораи голҳои Муҳсин Рустамзода футболбози дастаи Гулистон зиёд шудан аст ки ҳамакнун 19 гол дорад ва дар мавқеи аввали рӯйхати мазкур қарор гирифтааст. футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад бо 16 гол дар ҷои дуюм аст ва футболбози дигари ҳамин даста Худоидод Узоков ҳоли ҳозир бо 13 гол дар мавқеи сеюм қарор дорад. Масрур Ғафуров аз дастаи Барчӣ ҳоло ҳам шумораи голҳояш аз 11 зиёд нашудааст ва бо ин ҳол дар ҷои чоруми рӯйхат қарор гирифтааст. Сунатулло Азизов футболбози дастаи Динамо бошад бо 10 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхат қарор гирифтааст. бозӣ бо мухлисон ин навбат хуб сипарӣ шуд. чандин нафар ҳисоби дурусти бозиҳоро пешниҳод карданд, вале мутобиқи шарт мо ба он нафари тӯҳфа месупорем ки аввалин шуда ҳисоби дурустро пешгӯӣ мекунад. хулас барандаи тӯҳфаи навбатӣ аз ҷониби сарпарасти барнома ширкати теннисӣ истифодабарандаи шабакаи YouTube бо номи Фархорӣ гардид. бояд як чизи дигарро қайд намоем ки минбаъд бо ном ва насаби худатон пешгӯӣ кунед ва шарти дигари мо аз аввал ин буд ки шумо танҳо ҳуқуқи як бозиро пешгӯӣ кардан доред. ҳамаи бозиҳоро нанависед, як бозиро бигирад ва пешниҳод кунед, вале ба ҳар ҳол истифодабаранда бо исми Фархориро хоҳиш мекунем то тавассути Telegram ва ё WhatsApp ки рақамҳояшро дар поён мегузорам ба мо дар иртибот бошанд ва тӯҳфаи худро бигиранд. боз як маротибаи дигар такрор, минбаъд ҳамон нафаре соҳиби ана ҳамин туби футболӣ ба истилоҳ оригинал мешавад ки бо ному насаби худ ва як бозиро пешгӯӣ кардааст. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. то ҳафтаи дигар хайр.